дар арафаи иди қурбон имсол савдо дар молбозорҳои покистон гарм нест. хабарнигори Reuters ки 13 июн аз бозори шаҳри Карочи зиёрат кард мегӯяд, муштариён аз нархи баланд шикоят доранд. дар покистон мизони таваррум аз 20% боло буда, сар аз моҳи майи соли гузашта бо оғози барномаи ислоҳоти зери назорати сандуқи байналмилалии пул, мизони таваррум дар ин кишвар ба 38% баробар шудааст. муштариён исрор меварзанд ки сарфи назар аз таваррум дар арафаи ид тоҷирон нархи чорворо баланд кардаанд. таваррум коҳиш наёфтааст. бар илова нарх ҳам дар муқоиса ба соли пеш баланд аст. соли гузашта нархи миёнаи чорвои қурбонӣ ба 1000 рупия ё худ $358 амрикоӣ баробар буд. имсол ҳамон мол бо 1500 рупия ё худ $537 амрикоӣ мусовӣ мебошад. аз ин ҳол чорвопарварон низ нороҳатанд, зеро шумори зиёди мардум чорвои хурдтар қурбонӣ мекунанд. муҳаммад Чутал 540 километрро тай намуда аз ноҳияи Коткии вилояти Синд ба Карочи мол овардааст. ман парвариши ин молро соли гузашта оғоз намудам. дар ин давра ғизои чорво хеле гарон буд. шояд соли оянда нархи чорво поинтар шавад. ғизо гарон буд, чорво ҳам гарон шуд. нархи ғизои чорво дар 3 моҳи ахир андаке коҳиш ёфт. покистон талош дорад барои таҳкими рушди иқтисодӣ ва ҷилавгирӣ аз муфлисшавӣ аз 6 то 8 миллиард доллар қарзи сандуқи байналмилалии пулро ба даст орад. соли гузашта дар чунин ҳол покистон аз сандуқ 3 миллиард доллар қарзи кӯтоҳмуддат гирифта аз муфлисӣ берун шуда буд.